дар ситоди мақомоти иҷрои ҳукми давлати шаҳр оид ба мубориза зидди COVID-19 дар радифи дигар масъалаҳо ба масъалаи безараргардонии минтақаҳои шаҳру деҳот супориш дода шуд. Дар ҳамин асос санаи 14 июли соли равон бо иштироки кормандони маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологӣ ва идораи обу ташноб чораҳои безараргардонӣ дар хиёбони марказии шаҳр ибтидо аз назди бинои Тоҷиксодиратбанк оғоз ёфт. Нақлиёте аз маводи зарурии безараргардонӣ муҷаҳҳаз бо низоми муайян сараввал аз тарафи рости роҳ бо сигналҳои махсус ба амалиёти безараргардонӣ шурӯъ намуданд. Он рӯз иншоотии гуногун ҷойҳои ҷамъиятӣ пай ҳам безарар гардонида шуда, дар як вақт кӯшиш ба он равона буд ки ягон мавзеи шаҳр аз мадди назар берун намонад. Дар ҷараёни безараргардонӣ аксар сокинон барои чунин ғамхорӣ ки он метавонад пеши роҳи COVID-19-ро то ҷое гирад изҳори сипос менамуданд. баробари ин буданд нафароне ки нисбати ин чорабинӣ беэътиноӣ мекарданд, ирод мегирифтанд. сарфназар аз чунин муносибат он рӯз корҳои безараргардонӣ дар иншооту мавзеъҳои ба нақша гирифта пурра амалӣ карда шуд. корҳои безараргардонӣ шоми 15 июл низ бо иштироки гурӯҳи алоҳида аз ҳисоби кормандони маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологӣ, корхонаи давлатии фаръии обтаъминкунӣ ва канализатсия ва идораи сӯхторхомӯшкунӣ бо истифода аз 2 нақлиёт идома ёфт. Ман Амриддин Темиров, корманди маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии шаҳри Панҷакент, дар асоси нақша чорабиниҳои ситоди умумишаҳрӣ, дар асоси нақша чорабинии ситоди ҷумҳуриявӣ дар ҳудуди шаҳру деҳоти Панҷакент чораҳои безараргардонӣ гузаронида ҳисобиданд. дар ҳудуди шаҳри деҳоти Панҷакент аз тарафи кормандони мо бо техникаҳои ёрирасони корхонаи воҳиди давлатии обтаъминкунӣ ва канализатсия ва сохтори оташхомӯшкунӣ истифода бурда ҳудуди шаҳру деҳот ҷойҳои серодам ва ҷойҳои ҷамъиятиро безарар гардонида истодаем. аз шаҳрвандон хоҳиш карда мешавад ки барои пешгирӣ ва паҳн нагардидани ин сирояти бемории коронавирус COVID-19 дар ҷойҳои ҷамъиятӣ аз ниқоби яккаратта ва бисёркаратта истифода баранд. дар ҳудуди хона ва корхонаи ташкилотҳо аз антисептикҳо ва маҳлулҳои безараргардонда истифода бурда чораҳои дезинфексионӣ ва пешгирикунандаро пурзор намонанд. дар ҷараёни безараргардонӣ кормандони шӯъбачии бозрасии давлатии автомобилии шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент низ бо баландгӯяк мардумро аз ин чорабинӣ ва ҳадафи он шинос мекарданд. маводи безараргардонӣ бо воҳиди муайяни хлор ба мавзеъҳои муҳим ва ҷойҳои ҷамъиятӣ бо низоми муайян пошида дар як вақт кӯшиш ба харҷ дода мешуд ки ба ин амалиёт ҳарчи бештар ҷойҳои ҷамъиятӣ фаро гирифта шаванд. ҳангоми суҳбат бо иштирокчиёни безараргардонӣ онҳо ба мардум муроҷиат намуда таъкид доштанд ки пешгирии бемории COVID-19 баробари фаъолияти гурӯҳи безараргардонӣ ҳамзамон аз муносибати ҳар як сокини шаҳру деҳот, риояи масофаи иҷтимоӣ, истифодаи ниқобу антисептикҳо, беҳтоҷи санитарӣ вобаста буду ҳаминтар воқеъ мемонад. муҳимтар аз он мо бояд ҳамагон як ҳақиқати оддиро дарк намоем ки тадбирҳои безараргардонӣ танҳо ва танҳо ба хотири ҳифзи саломатии худи мост. Язнохул Мавлонов, Исмоил Холов, Шовсан Солиев аз ҷараёни корҳои безараргардонӣ.